салом арз мекунем ҳамватанони азиз. чун ҳамешагӣ барномаи Нурафкан аст меҳмони хонадони шумо ва имрӯз дар барномаи Нурафкан мо низ меҳмон дорем аз Хатлон Замин, яъне аз Хатлон синемо ки тӯли чанд лаҳзае бо ҳам ҳастем. умедворем ки барои шумо дӯстдорони синемо аз кору фаъолияти Хатлон синемо маълумоти муфассал медиҳем ва суҳбати хушу хубу содиқона мегузаронем. бале дӯстони азиз, ин навбат низ барномаи Нурафкан саршор аз ҳунару эҷод ва ҳамин гуна суханҳои ҷолиб хоҳад буд ва атрофи ҳунари синемо албатта мо ҳарф хоҳем зад. ва меҳмони барномаи мо ҳастанд ин навбат коргардон, продюсер, филмноманавис ва наворбардор. бале ҳунарҳои зиёд доранд ин ҷавон ва директори муассисаи давлатии Хатлон синемо Зафари Валӣ. хуш омадед ба студияи мо ба барномаи Нурафкан. албатта аллакай бинандагон ва дӯстдорони синемо ин чеҳраро мешиносанд, чун дар чандин филмҳо нақши асосиро низ бозидааст. дар филмҳои худаш албатта. вале нахуст чун Масрур ҳамчун директори Хатлон синемо муаррифӣ кардӣ барои бинанда, барои мухлисонаш, биёз шурӯъ мекунем аз Хатлон синемо ва аввалин суоли мо ҳамин аст ки яъне аз рӯзе ки Хатлон синемо таъсис ёфтааст чӣ корҳоро анҷом додааст? бале албатта имрӯз ман ҳамчун як ҷавоне ки дар риштаи синемо фаъолият мекунам, шукрона аз тинҷию амонии кишвар мекунам, шукрона аз чунин як сарваре ки имрӯз барои мо ҷавонон бисёр як фазои хуби эҷодӣ фароҳам овардааст ва яъне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбати мо ҷавонон дар ҳар як соҳа хуб дастгириҳои хубам карда истодааст, алахусус дар соҳаи синемо. ва маҳз ан ҳамин барномаи рушди кинои тоҷик барои соли 2018-2020 ки аз ҷониби пешвои миллат ба тавсиб расид ва ан ҳамин сабаб шуд ки дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар муассисаи давлатии Хатлон синемо таъсис биёбад ва айни ҳол муассиса хуб фаъолият дорад ва ҳайати кормандони мо аллакай ба 18-20 нафар расид ва фаъолияти хуби хуб эҷодӣ дорем ҳозир. Зафар. салом Юсуфҷон. Салом. Хуб ҳастӣ? Салом Зулайхо. салом. Зафар, медонӣ чӣ қадар шуд ман шуморо интизорам? Чаро имрӯз аз дарс дер баромадед? Юсуфҷон, имрӯз дарсҳои иловагӣ хеле зиёд доштем. Аз ҳамин сабаб камтар дер баромадем. зафарҷон, ба хаёлам ки Юсуф мехоҳад ки барои дер карданамон аз ӯ узр пурсем. ҳамин хел? Не, боке надорад. Аллакай ман шуморо бахшидам. Зафарҷон, як дақиқа ин тараф биё. гӯш кун дӯстам, ман дирӯз ба ятимхона рафта будам. Хай, чӣ шуд? ту ромшав Зафарҷон. баъди якчанд соат ҳамашро аниқ мекунанд. ҳаме ки ҳамаи маълумотҳоро дастрас кардам, баъдан ба назди ту меоям. фаҳмо? Малияш Юсуфҷон, ин бегоҳ ҳатман туро ман интизор мешавам. шумо оз ба куҷо меравед? Мо ба хобгоҳ? агар то хобгоҳ равед, биёй ман шуморо мошинсавор бибарам. Малияш, рафтем. рафтем. ҳама он филмҳое ки масалан мо ҳозир таҳия карда истодем, бештар кӯшиш карда истодем ки филмҳои иҷтимоӣ бошанд, чунки бале аз ҳаёту фаъолияти имрӯза мардум яъне қисса кунад ва хуб кор ҳамин хел шурӯъ шудааст дар муассисаи. воқеан насиба, чун дар замони соҳиби истиқлолии кишвар бубинед ки чӣ гуна раёсатҳои муассисаи давлатии Тоҷикфилм ташкил ёфт дар минтақаҳои гуногун ва ҳамзамон ҳамин гуна муассисаҳои Сухсинемо ва Хатлон синемо фаъолият мекунанд ки ин албатта барои рушди кинои тоҷик то андозае метавонад мусоидат кунад. ин танҳо аз ан ҳамин гуна ҷавонони фаъоле ки метавонанд дар ин ришта яъне қадамҳои устувор гузоранд. ва биёед дар бораи филмҳои нахустини шумо гап занем, яъне кор аз чӣ оғоз шуд? дар аввал мо як гурӯҳи эҷодӣ будем пеш аз таъсисёбии муассисаи давлатии Хатлон синемо ва вақте ки то ташкилёбии муассиса мо аллакай 3 филм рӯи навор оварда будем. оғози кори мо аз филми Марги сафед хуб шурӯъ шуд ва баъдан вақте ки ман барои таҳсил ба Федератсияи Россия рафтам, аз онҷа баргаштам, кори дипломи ман филми ҳунарии Асрори тақдир буд ки пас аз ин филм хуб як муваффақияти хуб ба даст овардем ва аз ҷониби тамошобинон хуб пазируфта шуд ва ан ҳамин илҳом ва ан ҳамин шӯлае ки дар дили мо масалан пайдо шуд ва бо ҳамон як энергия, бо ҳамон як қувва кӯшиш кардем ки то ин ки масалан
با مقامات محلی خوب سخن خودمان گفته توانید که در مرکز ولایت مؤسسه تشکیل یابد و هم مؤسسه- اثبات کرده توانستید که به شما مؤسسه تشکیل کردن. البته اینم از دستگیری‌های خود مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان و در دایره برنامه رشد کینوی تاجیک خوب قبول شده است و کارهای اولین ما این از چون گفتم از مرگ سفید آغاز و بعدا فیلم اسرار تقدیر و بعدا فیلم خیالی، اینچنین فیلم سهو و عین حال فیلم توی وجود ما مثلا فرشته امید که عین حال آماده شده است و روزهای نزدیک منظور تماشابینان می شود و اینچنین باز یک چند لایحه هست که امروز ما کار کرده استیم که روزهای نزدیک خوب شروع میکنیم با تهیه این فیلم ها. خب شما تا جای میدونیم اختصاصتون نواربرداری کینو است. خب نواربرداری نیز میکنید در فیلم هایتون؟ فیلم مسکوی تخیلاتی خیالی رو همچون نواربردار تهیه‌گر بودم در اون فیلم. 2018 فستیوال عمومی بین المللی دیدار در دوشنبه دایر شد. فیلم ما در این فستیوال اشتراک کرد و بهترین فیلم از بخش فیلم های ملی دانسته شد و کارگردان فیلم شد پرویز رجبوفی، گروهی ایجادی ختلان سینما بود. شما هم نواربردار هستید در فیلم هایتون، هم مؤلف هستید در برخیشان، هم هنرمند، هم پرودیوسر، یعنی دارای چند هنر هستید و چند وظیفه رو اجرا میکنید. لیک برای شما کدامش آسان باشد یا مشکل تر؟ البته از سبب اونه که من این سوها رو خوب زیاد دوست می‌دارم یا اینکه بیاید بگویم که کدامش به شما فایده بیشتر می‌آورد. حاضر البته دنبال فایده حاضر نمی‌رویم چون که ما حاضر جوان هستیم و ما بسیارتر کوشش کرده استودیم تا اینکه در این جاده یک موفقیت خوب به دست بیاریم و انا همین است که ما دست میزنیم گاهی به نواربرداری، گاهی به کارگردانی، گاهی به مثلا نقش بازی کردن در فیلم خوب. عموما در همین سینما چی بخشای هست یعنی که ما خوب هنر خود رو میسنجیم در اون بخش تا اینکه یک موفقیت خوب به دست بیاریم، تا اینکه خوب انا همین سوها رو وقتی که ما انتخاب کردیم و مثلا شخصا من فکر میکنم که به سینما نمیتوانم. برای من پیشنهاد زیاد بود وقتی که من مکتب میانه رو ختم کردم. خوب از اون بی‌ولدنس پیشنهاد زیاد بود که من باید که دیگر کسب رو انتخاب میکردم، خوب به دیگر کسب باید میرفتم. اما انا همین شعله از زمان نورسی مکتب خانی وقتی که ما در محفل ظریفان و کوین اشتراک میکردیم، خوب شعله از همونجا در دل ما پیدا شد و بعدا زیاد به فیلم ها تماشای فیلم ها ذوق داشتم و بسیارتر میخواستم پس پرده در فیلم ها چگونه کار میرود ببینم. خوب البته همون بود که من این سوها رو بسیارتر دوست میدارم و به سینما حیات خود را تصور کردن نمیتوانم و چقدر که گفتید مثلا دنبال فایده، من حاضر دنبال فایده نیستم. پر فکر اندیشه من در چگونه من باید رشد بیابم، چگونه باید ختلان سینما رشد بیابد، چگونه باید کینوی تاجیک رشد بیابد و چگونه ما توانیم که توسط فیلممون در دیگر کشورها خوب سخن خود را گفته توانیم، یعنی که موقع و جای خود را یافته توانیم. بابا جان در راه نغز آمدید. تشکر باشم. خوش آمدید. وضعیت خودت چه خیل؟ بد نه بابا. امید جان. لبای؟ اینجا یک صورت بسیار زیبا، تبسم شیرین. این چیست؟ من از تو میپرسم این چی است؟ این نخست شد. یعنی وسوسه شیطان. اگر این وسوسه شیطان باشد پس عکس شیطان در کجاست؟ میپرسم که عکس شیطان در کجاست؟ از نفرانی که بیشتر در سینما فعالیت میکنن تنها هنرمندان بیشتر معرفی میشن. مثلا کارگردان، نواربردار، پردازگر، دیگرها بیشتر هنرشون پسی پرده میموند. خب در این مورد شما چی گفتنید؟ شاید شما برای همین بیشتر در فیلم هایتون خودتون نقش می‌بازید.
рости гап аслан барои ман ҳам нақш бозидан дар филм писанд аст. баъзан вақт сценарие ки омода мекунем, бисёри сценариое ки масалан ҳозир мо наворбардорӣ кардем, хуб ҳаққи муаллифиам дар он сценарио дорам. якчанд лаҳзаҳои масалан сценарияи филмро хуб эҷод кардем. вақте ки масалан персонажи асосиро мо муайян мекунем, масалан вақте ки ман дунболи ӯ менависам, он чӣ гуна характер дорад, чӣ гуна нафар аст, чӣ гуна вай аст, бисёри вақт мутобиқ мекунам ба худам. ва ҳамин гуна хуб завқ пайдо мешавад ки ан ҳамон нақшро яъне ки биёфарам. На дар ҳамаи филмҳо, баъзе филмҳое ки масалан барои ман писанд омада, я ҳамон сценарияи филм, ҳамон нақш писанд аст. шояд бошад ҳамон лаҳзае ки яъне маҳз аз ҳаёти худатон гирифта дар филм ҷой карда бошед. албатта ҳаст. кадом лаҳза? бисёре аз лаҳзаот ман намегӯям кадом лаҳза аст. шумо бигӯед мо порчае барои бинанда пешниҳод созем. албатта баъзан вақт бовар кунед дар филм вақте нақш бозӣ мекунам, ҳамон нақше ки масалан дар филм бозӣ кардем дар ҳаёт баъди чанд лаҳза, баъди мумкин баъди солҳо, баъди моҳҳо дар ҳаёт вомехӯрам. баъд баъзан вақт бачаҳо шӯхӣ мекунанд ки ана ҳамон нақша бозӣ карди, дар ҳақиқат диди ҳамин гуна вайонро. кино пештар аз ҷомеа аст. албатта ҳар як чизе ки мо яъне ки пешниҳоди тамошобин месозем, албатта сарчашмаи ана ҳамон идея аз ким кадом як проблемае ки дар байни мардум хуб хуруҷ кардааст, мо аз ҳамон мегирем ки баъдан филм. бале, яъне манам ҳамин саволро доданӣ будам ки масалан ин сценариҳое ки шумо менависед тахайюлӣ аст ё ин ки аз ҳаёти мардум гирифта шуда, зеро муддати чанд вақт аст ки филми саҳви шумо, яъне филми нави шумо таблиғ мешавад ва он ҷо як лаҳзаро мебинам ки вақти келини хона мегӯяд ки ё ман ё модари ту ва ман дар ҳайрат меафтам ки ҳамин гуна имрӯз ҳаст дар зиндагӣ ки як келин ки худ модар дорад мегӯяд ё модари ту ё ман. хуб дар зиндагӣ шояд ҳама гуна. албатта аз ин ҳам воқеа бадтараш аст. яъне ин аз зиндагӣ буд ё тахайюли шумо буд? албатта аз зиндагӣ буд. ман номи шахсиятро намегирам. ба ту чӣ намераса ки иқа нисбати ёчаи майси бадбинӣ дорӣ? зайнаб, чӣ ба намехоҳӣ ки хуши хирзадона зиндагӣ кунем? очаи ма ба ту чӣ бадӣ кардай? чӣ бадӣ кадай? чӣ? ман намехоҳам. не, балки очаи ту намехоҳад ки мо хурсандона зиндагӣ кунем. ӯ нисбати ма ҳисси бадбинӣ дорад. зайнаб, баса яка. биё оромона зиндагӣ кунем? агар хоҳӣ ки оромона зиндагӣ кунем, дар ин хона ё ман местам, ё очат. яъне омада ба шумо муроҷиат мекунанд ки ҳамин гуна сценария ё ки ҳамин зиндагии мо ҳамин гуна аст. ҳозир болои мизи кори ман тақрибан як 3-4 сценария ҳаст ва ё ҳамон нафарое ки ҳаёти худшон навишта овардан пешниҳод кардан. хайва дар шакли вай навиштан, дар шакли фишурда бале ва аз мо хостанд ки сценария омода кунем ва филм бардорӣ кунем. ва филми сав аз ҳаёти воқеӣ гирифта шудааст. дар ҳақиқат ҳамон лаҳзае ки шумо чунон ки гуфтед ки масалан ё ман ё модарат, аз инам бадтар буд, аммо мо дар филм кӯшиш кардем ки хуб баъзан бо даҳшатоварӣ бад накунед. албатта буд ҳастанд ҳозир дар байни ҷавонои мо нафарое ки хуб дар як дунёи дигар масалан ба воя мерасанд ва ба як оилае мераванд ки дар онҷа он оила барои онҳо масалан як муҳити дилгиркунанда ҳисоб меравад. аммо онҳо фикр намекунанд ки бахт дар ҷои аввал аст, яъне ки зиндагӣ дар ҷои аввал аст. шавҳар хуб хуштоманд ё ки хонадон, аҳли хона, вақте ки масалан духтар ба он хона мераваду худи хуштомандро ҳамчун фарзанд қабул мекунад. албатта чӣ гунае ки бояд ки масалан дар хона бо модар муомила мекард, бо хуштоманд бояд ҳамон гуна муомила кунад. шояд нафароне ҳастанд ки дар хонадонашон ҳамон муҳит калоншидан бо модарошон ҳамон гуна муомила мекунанд ва хонаи хуштоманд меоянд ҳамон гуна муомила мекунанд ки ин боиси масалан вайроншавии оилаҳо мешавад. ва аз ҳамин сарчашма гирифт филмномаи. яъне мо фаҳмидем мақсади шумо ҷавонон яъне заррае ҳам бошад тариқи филмҳои таҳия кардаи хеш барои рост ҳидоят кардан ё ин ки тарбия намудан аст ва боварӣ ҳам дорем ки пас аз тамошои чунин филмҳо яъне заррае ҳам бошад ибрат мегиранд ҷавонон. хуб агар назар кунем шояд ба филми пешинаи шумо каме монандӣ ҳам дошта бошад, яъне
аз ҷиҳати мавзӯъ не вале аз ҷиҳати ҳамун сабк. асрори тақдир аслан бисёри саҳнаҳои онҳо масалан мо худ эҷод кардем навиштем ва дар бораи ду ятим қисса мекунад чуноки тамошобино кардан тамошо кардан ва хуб саҳнаҳои воқеии он филм масалан мо ятимхона дар ятимхона вақте ки сабт кардему вақте ки дидем хуб бисёри ҳамун саҳнаҳоро мо воқеӣ мо масалан баъзан саҳнаҳои дигар буд ки мо тахайюлӣ яъне эҷод кардему барои масалан рангинтар шудани филм дохил кардем. баъзе саҳнаҳое буд ки дар сценарияи филм умуман набуданд вақти сабти филм вақте шурӯъ шуд вақте идея пешниҳод шуда мо ona қабул кардем мо сценария тағйир додем яъне агар тамошо карда бошед дар филм дунболи масалан як қаҳрамони филм зулайхо мо вай намекунем дар онҷа зиёдтар проблемаҳои дигарро ҷо кардаем ки тамошобин баъзан вақт ба дигар самтҳо яъне меравад фикраш дигар мешавад ва дар филм интрига мегӯянд масалан лаҳзае ки воқеа бояд ҳамгуна шавад аммо мо воқеаро дигар кардем бояд чӣ гуна шавад мо воқеаро дигар кардем масалан ҳамин чизо дар филми асрори тақдирам бисёр истифода шудагааст. зафар ту ҳоло ҳам хоб нарафтаӣ? ту чаро хоб намеравӣ? ман дар фикру хаёл ғарқ шудам. аз чӣ сабаб бошад ту ин ҳама мушкилиро ба гардани худ гирифтӣ? шояд ин ягон сабаб дорад? ҳамааш хуб аст. рафта хоб кун. ман ҳамин ҷо меистам. рав хоб кун. сабаби оне ки филми асрори тақдир ман чуне ки пештар қайд кардам он кори дипломии ман буд. яъне навкории шумо буд? навкории ман буд. дар он ҷо бисёр хай саҳлу хатоҳо ҳастанд аммо мо кӯшиш кардем дар ҳар як филмҳои навбатие ки масалан мо сабт мекунем ҳар як проблемае ки масалан дар филми қаблӣ дидем дар филми оянда он филм яъне он проблемаҳо он камбудиҳои худро ислоҳ кунем. яке аз жанрҳои хеле ҳам муассир барои бинанда низ писанд аст ин жанри ҳаҷв аст. шумо дар жанри ҳаҷв ягон филм нагирифтед? филми масакавӣ? филми масакавӣ тахайюлотии хаёлиро мо дар жанри масака ва тахайюлӣ яъне офаридем ки унҷа дар ҷин масалан ҷин пайдо мешаваду масалан хоҳишҳои қаҳрамони моро иҷро мекунад. албатта рӯзҳои наздик уна филм мо пешниҳоди тамошобинам мекунем тавассути телевизион. ассалому алайкум туғои ҷун созе пенҷе ай дар қошоту бумбирме дига дурусте хубаке даро туғои ҷун нигаҳ накуне ин шақатим наумод худам тоқа умодум. нақс туғои ҷун ин мегум и тахунота хушруковдӣ ин тахунои хушруване ба худо соз кайне ки туғои ҷун кинҷи буду ин хеломади ҷиян ой нами бозор умодем и қатушка овардодем барои ами охи фурӯхтан не. аз боло гузашташин саид мавҷуди ҷияне наз карди омадӣ пар хуш омадӣ. масалан шумо аллакай чанд филм яъне таҳия кардед вале мехостам бигӯед ки масалан вақте дар толорҳо ё дар кинотолорҳо филм пешниҳод мешавад аз ҷониби бори аввал аз ҷониби бинанда ва аз ҷониби мунаққидони синамо чӣ гуна баҳогузорӣ мешавад? рости гап тамоми филмҳое ки мо пешниҳоди тамошобинон кардем аз сабаби оне ки характери иҷтимоӣ доранд ба тамошобин зудтар мерасад. хуб аслан мо ҳозир филмҳое насохтем ки шакли онҳо вазнинтар бошад барои чӣ ки ҳозир ҳамун аудитория ҳамун мардуме ки бинандаҳое ки масалан ба кинотолор мераванд хуб ҳамин талабот ҳамин гуна аст. яъне филмҳои бозорӣ аст барои тамошобини оддӣ? бале барои тамоми тамошобинон астанд. барои муҳаққиқон не барои тамошобин. масалан агар ман ҳозир хоҳам ки барои як фестивал пешниҳод кардан филм хуб ман дар шакли дигар ман омода месозам ва
хуб барои фестивал барои фестивал вай мекунам ва аз сабаби оне ки ҳозир масалан сценарияи мукаммале ки ҳам барои фестивал бошад, ҳам барои тамошобин бошад, барои ҳама қишри ҷомеа бошад, хуб ҳоло дастрас накардем ҳамин гуна сценария, вале кӯшиш дорем ки ҳамин гуна сценария пас дастрас кунем ва таҳияи чунин филмро яъне ки дар муассисаи мо ба роҳ монем. аммо филмҳое ки мо пешниҳоди тамошобинон мекунем дар кинотолорҳо, албатта аз ҷониби тамошобинон хуб пазируфта шуданд, мо дидем ва ёд дорам вақте филми мо дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар кинотолор вақте ки мо намоиш додем, як зан буд онҷа омад филма тамошо кард, баъдан кадом филмро? филми асрори тақдир буд. ман бехабар будам, дар берун будам ки омад оғӯш кард, гирья кард. унҷа дар филм агар тамошо карда бошем, ман қаҳрамони ман бемори вай дорад, саратон. албатта ҳамин гуна ашку гирьяҳо ва оғӯш кардан дар болои саҳна баровардан, мардум ҳама дастам қатъиан мехел, як даст қатъи наметавонӣ салом кардан, ҳамаи дастҳо қатъиан мехел. бовар кунед баъди ҳамин воқеа ман шӯлаи ҳамин соҳа барои ман бисёртар шуд. баъди ҳамин воқеа бисёртар хостан бисёртар хостам, баъди ҳамин воқеа бисёртар хостам ки дар экран намоиш анин маблағ барои иҷорапулӣ соҳиби хона ки омад, ин маблағҳоро ба ӯ биде. ман бале Гулноза, ман беморам. бемор? чӣ хел бемор? беморие ки тавобат нашаванда аст. яъне саратон. саратон? бале. ҳа, ягон мушкилият баромад, ба ман занг зан. ман ҳатман кӯмак мекунам. майлаш хайр, ман меравам. зафар. албатта рӯҳбаланд мекунад вақте ки як нафар филмро таъриф мекунад, яъне филми хуб мегӯяд. вале баръакс агар касе танқид кунад чӣ? танқидро қабул доред? мунаққид аз нигоҳи танқидӣ нигоҳ кунад ва қабул дорем, чунки мо масалан агар мо 20 сол фаъолият мекардем, 30 сол фаъолият мекардем, мунаққидо вақте ки вай мекарданд, мо боиси як вай мешид. аммо мо навакак мо 3 сол шуд, аллакай на 5 июн мо 3 солаги муассисат вай мешавад, мо нав ба кор пардохтем, нав корро шурӯъ кардем. мо имрӯз ниёз ба мунаққидои филмҳо ҳам дорем. баъзан вақт бояд ки ваё бигӯянд ки масалан дар куҷо мо хатогӣ дорем, дар куҷо мо масалан хато кардем то ин ки ислоҳ шавад дар оянда. ман барои ин ягон вай надорам, қабул дорам. чӣ гунае ки аз ҷониби мунаққидон масалан баҳогузорӣ мешавад филми ман инро қабул дорам. ва ман фикр мекунам ки мунаққидои филми тоҷик имрӯз ҳамашон кӯшиш мекунанд ба хотири чӣ? ба хотире ки синамои тоҷик рушд биёбад. баъзан вақт худамон филмҳоро меорем, нишон медиҳем ба мунаққидои филмҳо ки чӣ гуна аст, дар куҷо мо чӣ корро кардем, чӣ корро анҷом додем. масалан ман филмбардор таҳиягар тамом кардам, баъзан вақт даст мезанам ба кори коргардони филм таҳия мекунам. аз ҳама муҳим мо ҳозир ҳамин як филмномае ки албатта бисёр дар як шакли хуб навиштааш мукаммал пешниҳод шуда бошад ки мо тамошобинро пешниҳод карда тавонем, ҳамин гуна нест. ин яке аз проблемаҳои асосӣ аст. аз ҳисоби набудани мутахассис мо танқисӣ дорем аз чанд мутахассисе ки масалан барои мо лозим ҳастанд, онҳо нестанд. яъне ки мо истифода мебарем аз нафарое ки ба ҳамун самт камтар наздик ҳастанд, яъне ки аз онҳо истифода мебарем. ва мо ҳам бовар дорем ки оянда чунин мутахассисон зиёд мешавад. оянда мо дигар масалан нафарое ки тасодуф ҳастанд, масалан бо онҳо фаъолият намекунем, масалан нафарҳои касбӣ ҳамкорӣ мекунем, яъне фаъолият мекунем. вақте ки масалан дар ҳар як бахшое ки дар нафарҳое ки дар филм лозим мешаванд, чӣ аз пардозгару чӣ масалан коргардони овозу дигар нафарҳое ки масалан барои мо зарур ҳастанд, вақте ки ҳамаи онҳо касбӣ бошанд, ман фикр мекунам ки филм дар сатҳи баланди касбӣ омода мешавад. хуб, салом дӯстон. чуноне ки ҳар яке мо шумо медонем, имрӯз барои барпо намудани ҷаласа ба ин ҷо ҷамъ омадаем ва пеш аз оғози ҷаласа мехоҳам барои баъзе аз кормандони фаъоли корхона ки кори онҳо дар самти корбарӣ дар соҳаи бонк назаррас аст,
ба онҳо ифтихорномаҳоро супорем ва баъдан оғоз менамоем ба қисми ҷаласа пурсиш. хуб, тарафдор ҳастед? саломат бошед. то ҷои мударак дорем. шумо дар зиндагии хеш танҳо зафари ҷиддӣ нестед, танҳо зафари роҳбар нестед. бале, як зафари яъне хуштабиат, шухтабиат низ ҳастед. шояд ин лаҳза барои мухлисони хеш як латифа мегӯед. зеро мо медонем ки шумо медонед латифа ва гуфта ҳам метавонед. ду майзада, ду масалан маст пиён дар раҳ рафта истодам. баъд ҳам таваққуф мекунам, мега гӯш кун. ҳамин ҳозир шава ё ки рӯз? ин тарафи якдигар мегӯям. амраш мега ки гӯш кун мара. ҳозир рӯзай. мега не, хато кардӣ. ҳозир шавай. Не, мега шавай. ва ҳар ду баҳс мекунанд. нигоҳ мекунам бо як пиёни дигар, як масти дигар аз боло рафта истодааст. бародар, иҷа биё, наздик биё. ман наздик мешавам. мега гӯш кун. ман қатъи нами амраам гуфтаистам ки ҳозир шавай. ин мега ки не рӯзай. ку ту бугӯ ки ҳозир каяй. ман мега мебахшед акам, ман иҷа нестам. бале, воқеан як маҳорати хуби латифагӯӣ доштааст. бале. сарбозо ҳама якҷо яъне ки саф мекашанд. командир мегӯяд хуб, ҳозир ба баландӣ парвоз, аз баландӣ яъне ки парвоз мекунем. пеш аз парвоз бигӯем ки шумо омода ҳастен. ҳама якҷоягӣ бале омодаем. хуб, ягон савол бошад марҳамат, пеш аз парвоз, пеш аз паридан аз парашют ку чӣ саволо аст? Якташ мега командир иҷозат аст, як савол марҳамат мега. баъд мега амин вақти паридан да паридем ки парашюта кашдем, парашют ҳуй нашавад, чӣ кор кунем? мега запаска дорем эҳтиётиро бикаш биё. баъд мега ки эҳтиётиро бикашем ки ҳуй нашавад. бихам биё мега парашюти навод метавам. бале, хеле ҷолиб. зафар ба фикрам мактаби мусиқӣ тамом кардаед. албатта. менавозед ягон асбоби мусиқӣ ё шояд замзама мекунед баъзан кам? ман асбоби мусиқӣ аз гитара кам менавозам ва хуб асбоби мусиқии барқӣ ки ҳастанд онҳоро кам менавозам. ба чини худам зиёд не, ба чини худам. аз сабаби оне ки ман 3 сол мактаби мусиқӣ хондам, баъзан чизуравай кардам. суруд месароед? баъзан бале, сурудам месароем. вале чӣ хел шудааст ки то ҳол дар филмҳоятон надидем ки шумо суруд месароед? яъне ҳамаи ҳунари худро тариқи филм нишон надодед? не, баъзан вақт шеърам менависам. ана дидӣ? дар филми фариштаи умед албатта шеъри навиштаи худам вай шудааст. қироат шудааст аз ҷониби худи сароянда рустам саймуродов, гурӯҳи минарет, яъне ки садо медиҳад. камеашро ба хотир мебиёрем? албатта ҳозир медонам фариштаи ту, ба тақдирам навиштаи ту, дар баҳори орзуҳом мисли гули бишгуфтаи ту. ки духтараки деҳотие ки аз деҳот ба шаҳр барои таҳсил кардан меояд ва чӣ гуна мешавад ки онҳо якдигарро мебинанд ва хулоса мо метавонем ин порчаро нишон бидем? албатта як лаҳзаашро ма вай мекунем, пешниҳод мекунем. пас бед ҳамин лаҳзаро тамошо мекунем. бале дӯстони азиз, мебинем баъдан барномаи мо боз ҳам бо ҷолибияти бештар идома дорад. фикр мекунам бори аввал ба шаҳри бохтар омадаӣ. бори аввал дар хурдиам омада будам, вале аз он вақт то ин дам шаҳр хеле тағйир ёфтааст. дар ҳақиқат шаҳр хеле тағйир ёфтааст. неки нагуфтӣ аз куҷоӣ? аз ноҳияи балҷувон, ҷамоати сари хосор. оҳо, аз сари хосор. табиати он ҷо хеле зебо аст, а? бале. донишҷӯ шудӣ? ҳоло танҳо барои донишҷӯ шудан роҳ ёфтам. ҳозир бошад ҳуҷҷатсупорӣ рафта истодаам. хеле хуб. ба кадом факултаи донишгоҳ дохил шуданӣ? ба факултети забонҳои хориҷӣ. ана ба донишгоҳ ҳам расидем. метавонӣ фароӣ. албатта чун як лаҳзаи филмро тамошобин тамошо кард, албатта қаҳрамонои мо анамин гуна яъне ки ба якдигар бо мехӯранд ва анамин фаришта яъне ки дар ҳақиқат ҳаёти қаҳрамони моро яъне ки тағйир медиҳад. ба ҳамин хотир номи филм номгузори фариштаи умед, яъне фариштаи худ тамошобин фикр мекунад, як рамзӣ аст номи филм. фикр мекунад ки фариштаи умеду орзу буд ё ин ки қаҳрамони мо масалан умед ном дошту, ин духтараке ки аз деҳот меояд фаришта, шояд ба хотири номи ҳарду мо номгузорӣ кардем. ин қазоат ба тамошобин чӣ гуна яъне ки қабул мекунад. ин рамзӣ аст, яъне ки фариштаи умед. бештар ба мурод монанд аст паланг бача. духтарам,
номат чӣ? фаришта. фаришта? чӣ хел номи зебо ба худат зебидааст. ташаккур. падару модарат дар ҳамин шаҳр зиндагӣ мекунанд? не, онҳо дар сари хосоранд. ман инҷо барои таҳсил кардан омадаам. дар сари хосор? бале. фарзанди кӣ мешавӣ? усто сайдалӣ. усто сайдалии дуторӣ? бале. ҳа, ман аз усто сайдалӣ як дутор мерос гирифтам. вазъияташон чӣ хел аст? 10 сол пеш падарам ҳамроҳи бародарам ба садама дучор шуданд. падарам фалаҷ ва бародарам бошад ба касалии рӯҳӣ гирифтор шуд. афсӯс, сад афсӯс. ташаккур ба падару модарат ки ба хонданат монеъ нашуданд. ин корро чӣ тавр ёфтӣ? амакам ҳамроҳи акаи умед дар бонк кор мекунанд. биёд аз зиндагии шахсиятон каме нақл кунед барои бинанда, чун шумо нақш меофаред. албатта барои бинандагон аҷиб аст, чун дар бораи зиндагии шахсии шумо бештар бидонанд. шояд мухлисонатон суоле доранд дар ин бора. хуб, агар дар бораи зиндагии шахсӣ бигем, ман як нафари оддӣ, хуб, оиладор, соҳиби 3 фарзанд, 3 писар. хеле хуб, як ҷавони хушбахт. ва агар дар бораи зиндагии шахсӣ хуб чиро қисса кунам? Чӣ масалан қисса кунед ки ҳамсаратонро аз ҳад зиёд эҳтиром мекунед. ҷое мешавад ки ба ҷои ҳамсаратон ҷомашӯӣ мекунед, хӯрокпазӣ мекунед, ё ҷое мешавад ки ҳамсаратон ба ҷои шумо яъне побел мекунанд. ҷое мешавад ки ман ҳамсарамро умуман намедонам рӯзои дароз. на шаб кори зиёд. на шаб дар хона, на рӯз, баъзан вақт дар хона медурем, ҳамсарам мегӯяд ҳамсоясозӣ. хеле мешавад. яъне чӣ ҳунарҳоро дору ҳастед? ҳамсари ман гоҳ шӯх табиат аст, баъзан вақт шӯхӣ мекунад. аз сабаби оне ки мо эҷодкор ҳастем, бисёри вақт дар хона ҳам нестем, на шаб на рӯз. хуб, кӯшиш мекунем барои тарбияи фарзандо. шодиҷон? ҳай шодиҷон! лабай очаҷон. куҷо рафтӣ писарам? очаҷон, як ҳавлиро чақ задам. биё чӣ писарам? очаҷон, ташвиш намекашед охир? ҳеҷ гап не. чӣ ҷои ташвиш писарам? ҳозир рафта ҷурғод меорам. очаҷон, беҳтараш шинеду дар бораи саломатиятон ва кору бори қишлоқ чӣ навигарӣ? гап занеду ча? шинед очаҷон. саломатим хуб аст писарам. бибинед, дар замони шӯравӣ дар тоҷикистон масалан як киностудия фаъолият мекард. муассисаи, яъне ки киностудияи давлатии тоҷикфилм. ва имрӯз боиси хурсандӣ аст. имрӯз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон албатта дар самти санъат, дар самти хуб синамо, дар самти фарҳанг бисёр дастгириҳои хуб карда истоданд. масалан бибинед, дар вилояти суғ муассисаи давлатии суғсинамо, дар вилояти хатлон муассисаи давлатии хатлонсинамо, дар масалан вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон хуб раёсати муассисаи давлатии тоҷикфилм хуб ташкил ёфтанд, ки инҳо бевосита масалан барои истеҳсоли филм созмон дода шудаанд. ва имрӯз вақте ки чунин як фазои хуби эҷодӣ барқарор мешавад, масалан ин рақобат мешавад, рақобати солими эҷодӣ. вақте рақобати солими эҷодӣ шуд, аллакай рушди кино ба вуҷуд меояд, яъне ки филмҳои зиёд истеҳсол мешавад. имрӯз ана ҳамин чизро мехостам бигӯям, ки мо синамосозон бисёр хурсанд ҳастем, ки дар ҳар як гӯшаву канор ин шарофат аз бо хидди анамин истиқлоли кишвар, ваҳдати миллӣ будан, соҳиби истиқлол шудани тоҷикистони азизи мо буд, ки имрӯз масалан ҳукумат масалан қудрат ба тавоноӣ, яъне ки даст пайдо кард, яъне ки тавонист, ки чунин як муассисаро созмон диҳад. марҳила ба марҳила ин мешавад, яъне ки марҳила ба марҳила аллакай иҷро шуда мекунад. дар ҳоли рушд кардан аст, яъне синамои тоҷик. бале, ва он чизҳое ки масалан мо интизор ҳастем аз синамои тоҷик, марҳила ба марҳила мо бовар дорем, ки яъне ки онҳам яъне ки барои мо муяссар мешавад. боз мо ҳам дар анам партав, анамон майдонҳое ки масалан синамосозони ҷаҳонӣ хуб сухан мегӯянду масалан пешниҳоди тамошобин месозанд маводҳои хешро, мо ҳам дар он иштирок кардан метавонем. рӯзҳои наздик, вақтҳои наздик мо умедвор ҳастем аз ин чиз. ана ҳамин чиз набуд, масалан киностудия дар ҳар як гӯшаву канори ҷумҳурӣ аллакай шуд. бале, ва дигар самтҳои дигараш ҳам мо бовар дорем ки мешавад. пас мо таманно мекунем ки шумо аз ҳамон минбарҳо баромад кунед, яъне ватани азиз, миллати хешро муаррифӣ мекунед ва мо аз шумо ифтихор мекунем, аз шумо синамогарони тоҷик. бори дигар ман ба худи муассисаи давлатии телевизиони синамо арзи сипос мекунам, миннатдорӣ мекунам, ки
ва имрӯз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чунин як муассисаро ташкил дод. имрӯз мо синамосозон аз ин партав аз ин минбар яъне ки сухан мегӯем барои тамошобин, ҳамкории зич дорем ва филмҳои худро тавассути ин телевизион масалан пешниҳоди тамошобинон месозем, ҳунари худро пешниҳоди тамошобинон месозем. Ва дар як муддати наздикам ман фикр мекунам дар вилояти Хатлон дӯстдорони яъне ки тамошобинони ин шабакаи телевизионӣ бениҳоят зиёд гардидааст. аз сабаби чӣ ин яъне ки зиёд гардидааст? Ба хотири оне ки барномаҳои хуби гуногуни масалан рангин месозад. Ва имрӯз бо шумо хеле гуворо аст ки суҳбат мекунем, яъне ки ҳамон суханҳое ки бояд мо бигӯем мегӯем дар ҳамиҷа. саломат бошед. мо низ сарфарозем ки ҳамин гуна синамогарон имрӯз муаррифгари расму оини миллӣ ҳастанд. зеро дар ҳамин филмҳои Хатлон синамо мо бештар мебинем як намои миллиро, зиндагии тоҷиконаро. Баъдан расму оинҳои миллӣ аст. Дар он ҷо маросими тӯй асту маросими арӯсӣ аст, дигар чизое аст ки албатта ин ҷо як инъикоси зиндагии тоҷикона аст. Бале, ва аз кору пайкори шумо модар аст он ҷо. Бале, мо аз кору пайкори шумо пайхас кардем, пай бурдем ки шумо сарсупурда ҳастед ба касби хеш, яъне содиқ ҳастед ба касби хеш ва умедҳои зиёд низ дорем барои амалӣ шудани нақшаҳои шумо, барои амалӣ шудани яъне орзуҳои неки шумо ки ҳадафи шумо нек аст. Яъне таманно мекунем ки орзуҳои шумо амалӣ гарданд. Саломат бошед. хуб дӯстони азиз, албатта ин суҳбате ки мо доштем аввалину охирин нахоҳад буд, зеро бозам ҳамин гуна мо даъват мекунем Зафари Валиро, яъне директори муассисаи давлатии Хатлон синаморо, ҳунарманд, продюсер, филмноманавис, баъдан кам шеър менависанд, боз дорои ҳунарҳои зиёд ҳастанд дар барномаҳои баъдӣ яъне муаррифӣ. Яъне аз ин рӯ яъне дар як суҳбате ки доштем наметавонем як розу ниёзи як ҳунармандро ҳамаашро ифшо кард. Аз ин рӯ мо дар барномаҳои оянда даъват менамоем ва ҳамин тавр боз суҳбати бештар хоҳем дошт ва ҳатман ки аз муваффақиятҳо, яъне боз як филми нав рӯи пардаи синамо меояду мо дар он бора хоҳем гуфт. Тамошобинонро мо даъват мекунем барои тамошои филми навбатимон, филми Фариштаи умед ки рӯзои наздик дар кинотеатрҳои кишвар намоиш шуда мешавад. Инчунин рӯзои наздик тавассути телевизиони синамо филми бадеии Сав пешниҳоди тамошобинон мешавад. Албатта тамошобинон бояд тамошо кунанд, чунки қисса аз ҳаёти бисёре аз мардуми Тоҷикистон аст. боқӣ тансиҳату хонобод ва саломат бошед азизон. бале дӯстони азиз, ҳамеша сиҳат, саломат ва рӯзгоратон осуда бошад.